Ассалому алайкум, бародарони қанду наботон, зиндаву сарбуланд бошед. Хоб, мо ҳозир дар бозори Садовод, дар мағозаи магазини апаи Зулфия. Ҳозир мо ҳамҷо омадем, ки як навор кунем ва бинем, ки чӣ хели либосҳо дорад, чӣ хел магазин, чӣ хели кору фаъолият дорад. Бисёр таъриф кардам, барои ҳамин мо омадам. Ассалому алайкум. Ассалому алайкум. Раҳмати калон барои омадагиётон, ака. Раҳмати калон, ки моро қадр карде. Ида барои шумо муборак мегӯм, барои тамоми подписчикони шумо муборак мегӯм. Инами хайр, бо номи Худованди бахшанда меҳрабон, бо бисмиллоҳи раҳмони раҳим мо нишон медиҳем ҳозир барои шуморо мағозаи Зулфия, Зулфия Садовод, канали Ютуб канали мо ҳастай, метавонем, ки подписаться кунем. Ин мағозаи распродажаи мо ҳастай. Мо тасмим гирифтем, ки ай распродажа нишон диҳем ҳозир. Хоб, хай, хоҳари ҷон, гап занед. Навасаи қанди, навасаи қанди ма, ҳозир мо ҳамсуҳбати ма, навасаи қанди ма, яъне ки духтарчаи Зулфия. Апаи Ҳоҷи Зулфия. Зулфия. Хоҳари Зулфия, духтарчаи хоҳари Зулфия. Мана, навасаи қанди ма. Ҳозир сол иҷода мо мебинем, кане, ки чӣ хел куртоҳо ҳастанд. Хоб, чӣ хел сол распродажа мегӯянд. Ҳозир распродажа яъне ки арзон. Арзон кардан. Арзон кардан. Бале. Куртоҳо чанд пулия? Инами киртора, ана, тағоиҷон, кардем 800 рубли барои хоҳаракҳои азизи худмона. 800 рубл? Бале, тоза турецкий поплин, карман доранд, размерошу меравад то 56 российскира, ай 50 то 56 ҳастанд, ҳар хел ранган. Духтаро, бо шумо, ки дар канали мо подписаться кардем, худтон иншоаллоҳ ҳамаи иёра наворошона мебинем. Инами хел ҳастанд, 800 рубли, марҳамат кунед. Ҳамаи ҳамиё боша, ҳамино ҳастанд. 800 рубл арзон кардагия? Бале, арзон шудагия. Инҷа 1000 шудагия. Ана, инҷа боша, инҷа 1000 суман. Ҳозир мо бо ҳамроҳи шумо нишон медиҳем. Бале, инҷа омехта, аки хела, ки мо барои подписчикора, барои иншоалло, ки омадан, аз номи шумо гап задан, ҳатман бо скидка мекунем. Албатта, бобои қанд мегӯем, бо мо барои шумора. Чи савол бутун, ҳамин молу айгиҷо мебиёяд? Мо дорем аз Бишкек, аз Ташкент моло ҳастанд, туркӣ дорем, зиёд ҳастанд, бале. Хитой чи? Хитой мегӯянд, бисёр популярный мегӯянд хитой. Хитоям дорем, албатта. Соҳибкор бо ҳама давлатҳо кор мекунад, албатта. Ҳозир мо барои шумо нишон медиҳем. Ина, ин бошад производство Ташкент, тоза турецкий ткано, купон ном дорад, 1000 рубл, 46 58. Беҳад моделҳои хубанд, сифатҳошон, духтаро, бениҳоят хуб ҳастанд. Моделҳо, цветҳо, ҳама рангҳошон ҳар хела барои шумора зиёд ҳастанд. Ҳамаи инами дуконе, ки мебинед, ҳамаш ба пуррагӣ распродажа ҳаст. Духтаро, нигоҳ кунед, инаиша 1000 рубли, поплини доинг. Бале, турецкий поплин, бале. Аки мисол распродажа, ин нархи асосиш овардагиш чанд? 1500. Арзон кард. Бале, ира ба хотири Иди Қурбон 1000 рубли барои шумора кардем. Сифаташ бениҳоят сифати хуб астай, беҳтаринай дар сифаташ. Духтаро, ҷавоб 100%, иншоалло, ки метем. Анами ҳамаш катсангои Сваровски, духтошон духтои беҳтаринанд. Ина тройкаҳо дорем, тройкаҳои 1500-ра, се дар як, абаяш хати, рангошон ҳар хелаҳанд ҳамаш. Ина иҷа боша 2000-ра моделомон, бале. Ина аз шифонои 2000-раи хушрӯ хушрӯ дорем, размерошу ай, бале, 2000. Иёра 3500, 3000 мефурӯхтем, ҳамаш распродажа шудагиан, ака. Распродажа ба гуфти худтон, бобиҷон, ки ана ай нархи худаш арзон. Арзонтар. Бале. Ҳам савоб ба мегирем. Хотири савоб. Ҳамин хеле вақте ки ҳамин одам яке корш барор гирифт, пешрафт кард, ишоно ба мисли бо арзонтарам мекунад ва мекунад. Як чиз дига савол дорам: фақат духтарако, духтарако мега, чо кампирода нест, кампирако? Не, барои модарҷонои азизам, ҳамин ҳамаш барои модарҷонои азиз ман. Охи, ина мира нигоҳ кунед. Ҳозир мо ай тараф мегзарем, бале, ҳастай. Ҳозир мо мегзарем, дар уҷа бо дорем, дар ӯ дукон дигаримон як калон бо як яки дига аста, нишон медиҳем. Ина барои модарҷонои азиза, то размери 58-та. Ин нигоҳ кунед, ҳастай. Барои хел мо модароро аз ин хотир мебурем, асос аввал модаро ҳастанд, иншоалло. Калони калон чанд? 58. Ино ҳозир ман нишон дода истодам, ай ҳама размери майдаш дар иҷа овехта мешавад, бо размерошу то калон аст, бале. Ҳозир мо бо ҳамроҳи шумо дигари дуконмон мерем, бо дар уҷа нишон медиҳем. Ина нигоҳ кунед, ҳамаи ҳамиё барои хоҳарову апоҳову модарҷономон ҳастанд. Яъне ки ҳамиёро метавонанд ки киртаи ҳамин тоҷикӣ гӯё, тоҷики Албатта, худмон. Бале. Тоҷики худмон ки мисол на осинаш дароз, мисол пешо бараш маҳкам, хушрӯ, мисол румно кати бо пӯшонда мешавад. Яъне ки ҳамин қонун қоидаи ҳамин зани тоҷик да. Бале. Мисол либосҳое ки ҳастанд ки мисол мувофиқи табъи зани тоҷик, зани деҳотӣ да. Мисол ҳамин моло бидаям ҷода. Мисол яке моло ҳастанд ҷода ки китоиё ҳастанд, мисол мебинед, калтаву пешо барф беҳтарин киртаҳо. Ина барои очаҷоно, барои модарҷоно, барои бибиҷонакҳои ширин. Ина. Кампирако сад боло ана. Ина нигоҳ кунед. Беҳтарин зани зани тоҷик ҳамин хел аст. Ҳозир гарма, ҳамин тобистон, тобистон аст, тобистонда гармия, ана мечу салқин мегиранд. Бале, бале. Бигирен охи, сағиро бигирен, ба роҳӣ кунен охи. Ба очаҷонотуна, ба момаҷонотуна бигирен, роҳӣ кунен, нигоҳ ки беҳтарин. Гап занам? Чӣ гуфтани ҳастам? Нигоҳ ки беҳтарин тӯҳфа мешавад. Беҳтарин тӯҳфа мешавад барои модарора, барои модарора, барои хоҳарора, барои завҷаҳои меҳрубонтуна, барои момоҳову бибиётуна. Бигирен, нигоҳ ки бар худо мепӯшанд, салқин, салқин мегирад. Фаҳмидем? Бигирен, равон кунен охи. Ҳеҷ гап надорад, ҳамин фақат ҳамин шумо ҳаминҷа барои худтон кор мекунем. Сағиро дигам телефон бозӣ карданд, нигоҳ кун. Бигире. Ба худо беҳтарин ин хеле магазин нав дидам ма. Ҳамин медидам сарам гир мегаштем. То имам чизои арасӣ, чизои китайский, чизои ва беҳтарин ба худо, беҳтарин. Ина нигоҳ кун. Чӣ хел нигоҳ кун, кушоди хушрӯ, хурсанд мешавад. Вайш комплект а? Ина дидӣ, ӯ хелишам буда, таҳпӯшам буда. Таҳпӯшам буда. 1000 рубл ба хотири ана модарҷоно, ба хотири хоҳарако кардагием ки мақсад ана нархи хуб ғалта. Як матора мехарӣ, мақсад худаш уже аям хела. Ҳозир мо ӯ дукони дигарӣ мерем, бо ай ҳамин модело як олами дига аста нишон. Ана боша мо омадем ҳозир ба ин дукон дигаримон ки алҳамдулиллоҳро шукр як дукон распродажа дорем, ҷо нашудан бо иҷашу овардем. Ана боз мерем дигар рангоша нишонтон метим. Ай ҳаму почадорако бобиҷон ина ё бо ина диде? Комплект? Ҳо, комплект. Ака почаша нишон натим ки Не, бо не, не, мақсад бача. Ҳо, занако медунанд. Ин либоси ҳамин шумо ку ҳамин хеле кушод вай ҳаста ки почашам дигар дар кор не. Ҳо, ин ҳамин хел. Ҳай ки барои хуб, барои удобный истифода бурдан ҳамин хел аст. Ин ҳамаи ҳамиё. Ҳамаш барои модарҷон. Сабук да, ин барои тобистон, Албатта, тобистон. Албатта, бале. Ҳамин хунапӯшӣ, зимистону тобистон чизи хунапӯшӣ, пахтаи тоза, мақсад сифаташ бениҳоят хуб, мешӯем, мепӯшеш, 100% гарантияш қати ҳеҷ чӣ гапш намешавад. Духташ духти беҳтарин фабрика. Аҷоиб, аҷоиб. Ина. Тое ки Бо расмҳои миллии худмон ина. Не, беҳтарин аст. Ина Аҳсан, марҳамат. аҳсан, ин масъалаи қандима бовар ки ин қадар барои занҳо, барои модарои мо Саломат як меҳнат бошед. карда оварда. Иншоалло ки Биёем инҷа, биёем як вай кунем. Ина ҳамаи ҳамиё боша. Як тамошо кунем. Бале, Чанд рангҳои пул гуфтам, ҳамиё. мирам як комплект. 1000 рубл. 1000 рубле. Он 1000. комплект 1000 рубл ҳеҷи. Ҳо, Чиз вай бале. надорад, қиматӣ надорад. Ина ҳа Бигирем, ранг рӯй боша. кунем ба худо. Ҳамаи ин рангҳоро ака бобиҷон қатъи шумо нишон бидем, чанд рӯз мегзара фикр мекунам. Ин ҳамаи Беҳтарин. ҳамиё ба ҳамин хотир Шодиша бин. Шодиша нигоҳ кун. Ина. Аҷоибот. Аҷоибот, аҷоибот. Ҳамаи ҳамиё барои шумора духтарако, модарҷоно, Ина. бибиҷонакҳои ширинам. Ина Ҳама. биёед. Бовар ки то бихӯрем, биёем, ҳавас кунем. Тамоми намуди гулш ҳаст. Тамоми намуди гулш ҳаст. Ҳамин хел куртаҳои базеби хушрӯ. Хеле ман надидам. Ҳастӣ бо дигар ҷудам хеле. Бовар ки ман нав дидам ҳамин хеле ҳам хел Ғайр аз Зулфия Садавот ҳеҷ ҷода дига нест. Бисёр ба худо ба офарин ба ин нувасаи қандима. Дидӣ? Бо аҳсан мегӯем ба ин хел, ба ин хел нувасҳо, ба ин хел модаро. Оли ин апаи Зулфияро ман надидам дар Ютуб дидамш, тамом дига надидам. Оли иншоалло мебинем. Суҳбат кунем иншоалло ба ҳамин худо. На мо омадем магазин шуморо дидем. Ман айга кадами Садавот гап мезанам, кадами модари хоҳар гап мезанам, мегӯм пеши ҳам магазин апаи Зулфия бирем. Бале. Апа, апа намегӯм, хоҳар мегӯм, барои ки зана апа гуфтӣ ба мегӯям эй муседи бобо шида ки бо апа мегӯям, хоҳар, хоҳару нувасҳои қанди ман биёен инҷода. Аҳсан ба шумо. Бо ина Чизои бо арӯсирам дорем, на? Бале, чизои арӯсӣ дорем. Ина ҳама инами ина бо болоя нишон, либосҳои арӯсӣ, инами комплект ҳамаш 8000, 10 ҳазора дорем, 15 ҳазора дорем, вобаста ай ҳами модели, фасони дигараш. Курпачаҳои хушрӯ дорем. Оли дар канали мо будроянд, ки подписаться кунанд, бо иншоалло курпачаҳоро гап гайга видеошо мемонем. Ҳамин сиғерои зангир метавонем аинҷа бихарам, бигирам? Албатта, албатта. Ина метавонем аинҷа бигирем, барен, охи кор менем, пул кор менем, мисол вай мекунем, мерен ҳамуҷа да, мисол, зангирӣ мерен, бигиред туҳфа, бигирем, ай Россия барои туро овардам. Бале, иҷа арзонтар меғалта. Иҷа мумкин арзон биғалта. Бале, иҷа арзонтар меғалта, баъд пул да иҷа наметова, да уҷа мерай, ҳамта да назарат метова, ки пул. Бо биё, иншолло, ба ҳами худои масалан қанди айни бо бобо гап занӣ, бо иншолло вай мекунам, бо меге, бо мегӯ, ки хеш тавори бобоим, бо арзонтар мекунам, метия. Инаҳа, иҷа боша двойкаҳои хуби абая медорем. Ин курта бо ҳамроҳи абая, бобиҷон, шумо ки занако мефаҳманд, медонанд. Инаҳа, инам хеле курта бо ҳамроҳи абаяш ҳаста. Инаҳа, двойка, метунед тақсим пӯшаш, метуне якҷоя. 2000 рубл ҳардуш. Поплинаш инаҳа, стрейч белмандо, стрейчай Сваровски камни. Бале, ҳамаш ин рангошва бинед, бобиҷон, чӣ хел хушрӯай. Барои модарҷоноам рангҳои хуб ҳастай, сабз, кадоме сиёҳ нағз мебина, ина сиёҳ, ҳамаи рангаш ҳастай. Бале, шумода нишон метиҳем. Биёй, ҳамин бояд ҳамин модаро, занҳо, кампирако биён, серон як чиш мекунанд. Албатта, зиёданд, алҳамдулилло. Бор то бора ҳамаи намудаш ҳасте, кадомера мефора. Турецкий боромон зиёд омадагиянд. Бо ҳоли иншоалло и бегонӣ, пага бегонӣ навор дорем, будрая тамошо кунанд. Ана чӣ гуфтани ҳастам? Гуфтани ҳастам, ки ба ҳами зан модарои тоҷики худмон, ба ҳами хоҳарои худмон, ба ҳами навасҳои худмон чӣ гуфтани ҳастам? Просто як чӣ гуфтани ҳастам, ки биёен ибрат бигирем, кора ёд бигирем, биён кора нишоншон метӣ, боршон метӣ. Албатта, чоне мо ҳамиҷа, алҳамдулилло, худоро шукр, 10 коргар дорем. Алҳамдулилло, 10 духтаракҳое дорем, ки ҳамгом ҳамта паршикаста буданд, саргардон буданд, қати мо кор мекунанд, корра ёд мегиранд, бо мераванд, дахчо бо кор мекунанд. Худо нигаҳбон боша. Мана дидӣ, ин айрӯй агар нуқтаи назари ислом бигирем, модармон биби Хадича чӣ кор мекард? Тиҷорат мекард, тиҷорат мекард. Ин тиҷорат ягон ҷои айбиш нест. Ман ҳамин хоҳари меҳрнавасаи қанди маро нигаҳ кун, ягон чизе ҳам бигӯян, ки исломӣ қатӣ ҳеҷ ки ягон гапаш гуфта наметавонад. Мисол, ҳамун тамоми чизи исломӣ қатӣ кор ва фаъолият касе ва чанд мисол зан модари дигара мисол бо кор дагирифтиса. Мо аҳсан ба ин хел занҳо мекунем, ба ин хел модарон мекунем, аҳсан ба ин хел фарзандои баруманди, занҳои баруманди тоҷик. Зани тоҷика ку, зани тоҷик, бовар ку, ман дар бораи зан як қисса бугум. Ҳамин зани тоҷик, аҳсан ман ба ин зани тоҷик мегӯм, ки бисёр вақт ман худам пастию баландиҳои зиндагиро дидагиам. Як хел маҳал мо ҳамин баромад мекунем, ҳамин хонада разбор мекунем да, мегӯем: «Зана, гапи ту номаъқила, ту нотуғрӣ гуфтӣ, ту вай чи катагӣ мекунем, намемонем авоя». Баъд мо худмо мебием, мисли фикр мекунем, ки э, ай гапи мода гапи ҳамун занак туғрӣ буда, ба худо, ай гапи мода гапи ҳамун занак туғрӣ буда, ки вай ҳақиқатан вай гапаш туғри, барои ки вай зирак мешавад, доно мешавад, зан мардум камхоб мешавад. Фақат дар ҳамин, короче ку, ҳамин зан мотори хона, ҳамин зан мотори хона. Агар ҳамин зан набоша, хона кор намекунад. Ҳамин зан набоша, хона намефурад, ҳамин мард намефурад, хона бирава зан набоша. Барои ҳамин занҳоро чикор кунем? Занҳоро чикор кунем? Занҳоро хоки поша тутиё кунем. Ман бисёр дар бораи зан қизиқ мекунам, гап мезанам. Аҳсан ба ин занҳо, ба ин модар, аҳсан ба ин апай Зулфия. Мара саломи мара бирасон, бугӯ, ки бобо омада буд, дуо карда буд. Илоҳи омин, ободӣ ҳамин маком, хайрияти қадам, файзу барака, аврои гузаштагон ва тариқи дайрои раҳмат, шоистаи ҷаннат, боқимондор, умри дуроз, хонаи обод, зиндагӣ пурфайз, баракат насиб рӯз гардон. Худо меҳрубон ҳамаи занҳоро, ҳамаи модарро, ҳамаи паршикастҳоро бахти сафед, умри дуроз, хонаи обод насиб рӯз. Худои меҳрубон хоки ватан дар кафи дасти ҳамаи мо зарб гардон. Аллоҳу акбар, зинда бошед. Навасаи қанди мана ибрат бигиред. Раҳмати калон.